салом арз мекунем ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. имрӯз мо барномаро аз хабари нохуш оғоз мекунем, чун имрӯзҳо ҷаҳони варзиш мотам дорад. Яке аз беҳтарин баскетболбозони давру замон Брайант Коби дар як ҳодисаи нохуш ҷони худро аз даст дод. Гуфтан ба маврид аст ки дар ин фоҷиа на танҳо Коби, балки духтарчаи 13-солаи ӯ ва 7 нафари дигар буданд ки касе аз миёнашон зинда намонд. имрӯз пурра дар ин маврид мегӯем ва шумо мебинед ки ин нафар барои ҷомеаи варзиши ҷаҳон чӣ қадар муҳим буд. Брайант Коби, баскетболбози 41-сола ки 20 сол шарафи бошгоҳи Лос-Анҷелес Лейкерсро ҳимоя кардааст, дар муддати 20 соли фаъолияти касбӣ ӯ 5 маротиба ҷоизаи чемпиониро ба даст овардааст ва 2 маротибаи дигар бо мунтахаби Иёлоти Муттаҳидаи Амрико медали тиллои бозиҳои олимпиро соҳиб гардидааст. Дар ин баробар ӯ ягона бозингари НБА буд ки 4 маротиба ҷоизаи қимматтарин баскетболбозро ба даст овардааст. Бо хабари охирине ки мо аз расонаҳои иттилоотии варзишӣ дастрасӣ пайдо кардем, ин маводи нашркардаи Лентаруи Русия буд ки он ҷо навишта шудааст. дар чархболе ки аз вилояти Оринҷ ба Калифорния сафарбар мешуд, 9 нафар ҳамсафар буданд ки миёни онҳо Брайант Коби ва духтарчаи ӯ бо исми Ҷана низ буд. гуфта мешавад ки онҳо ба шаҳри Таузандс Окс равона буданд. бино ба иттилои ҳавосанҷон, чархбол дар 15 дақиқа болои шаҳри Глендейл 10 маротиба чарх зад ки аз вайрон будани худ дарак медод. ниҳоят чархбол дар Бешазори Калабаса суқут кард ки ин Бешазор фосилаи 30 километр дуртар аз маркази Лос-Анҷелес ҷойгир аст. дар натиҷа касе дар ин фоҷиа зинда намонд ва марги Коби ҷаҳони варзишро ба пой хезонд. Эдриан Воджнаровский, журналисти пойгоҳи иттилоотии ESPN, дар твиттери худ ҳамон замон хабар дод ки ҳамроҳ бо Брайант Коби ҳамчунин духтарчаи 13-солаи ӯ Ҷана Коби низ фавтидааст. ин журналист ҳамчунин навиштааст ки онҳо ба академияи баскетболи Мамба Академи Калифорния равона буданд. гуфта мешавад ки дар чархбол кӯдаки дигаре буд ки бо волидайни худ ба академияи мазкур мерафтанд ва онҳо низ дар ин фоҷиаи маргвор ҳамроҳ шуданд. охирин чизе ки Коби дар твиттери худ навишта буд, ин аз бозии бозингари собиқ дастааш Леброн Ҷеймс ҳаловат бурданаш буд. Леброн Ҷеймс дар бозии охирине ки Коби зинда буд, ба гирифтани 33655 хол даст ёфт ва ба ин тартиб рекорди Кобиро шикаст. ин замон Коби дар твиттери худ навишт ки Леброн, ту ҳамин тавр ҳамаи рекордҳои таърихи НБА-ро иваз мекунӣ. респект ба ту, навишта буд Брайант Коби ва ин навиштаи ӯ барои ҳамешагӣ охирин пост дар саҳифаи твиттери ӯ боқӣ мемонад. Лионел Месси, сарбони дастаи каталонии Барселона, дар саҳифаи инстаграми худ ба аҳлу оилаи баскетболбози бузург ҳамдардӣ баён кард. ӯ навиштааст ки ман гап надорам, ҳамдардии худро ба наздиконаш баён мекунам. бо ӯ будан бароямон хеле олӣ буд, моро беҳтарин варзишгари дунё тар гуфт, навиштааст Лео Месси. баскетболбози машҳури дигар Кевин Лав дар саҳифаи твиттери худ навиштааст ки не, ин номумкин аст, ин хел бояд нашавад. навиштааст Кевин Лав, дар ҳамон фурсатҳо касе ба ин хабар бовар намекард. раис ҷумҳури Амрико Доналд Трамп низ ба ҳамдардии дигарон ҳамроҳ шуд ва дар саҳифаи твиттери худ навишт ки навакак хабар расид ки Брайант Коби ва духтарчааш дунёро падруд гуфтанд. ин хабари шумтарин дар ҳаётам буд, гуфтааст Доналд Трамп. воқеан хабари Коби ҳамаро ба ларза даровард. чемпиони бозиҳои олимпӣ Усейн Болт низ дар твиттери худ акси худу Кобиро гузошт ва навишт ки ба хабарҳо бовар карда наметавонам. ҳамчунин собиқ президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Барак Обама, ситораи машҳури поп Мерай Кери ва репсарои машҳури ғарб Канье Уест низ ҳамдардӣ карданд. яке аз футболбозони бузурги дигар Криштиану Роналдоро низ марги Коби андӯҳгин сохт. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст ки хабари марги Коби ва духтарчаи бегуноҳаш ман ва оламиёнро ғамгин сохт. Коби варзишгари ҳақиқӣ буд ва барои миллионҳо кумир гаштааст. дар бозии дастаҳои Лил ва ПСЖ ҳамлавари парижиҳо Неймар зарбаи пеналтиро ҷониби дарвозаи рақибон иҷро кард. маҳз ин зарбаи ҳадафраси худро бозигари бразилӣ ба баскетболбози дастони НБА Коби Брайант бахшидааст. Неймар пас аз задани гол ба ангуштонаш рақамҳои 2 ва 4-ро нишон дод. қобили қайд аст ки Брайант Коби таҳти рақами 24 баромад намуда буд. дар қатори варзишгорони машҳури номбаршуда исми ҳазорҳоро метавон ба забон овард ки ба ҳар тариқ ҳамдардии худро баён сохтанд. вале вақт кӯтоҳ аст. ба ҳамин хайр мегӯем ва ба эҳтироми Брайант Коби дақиқаи хомӯш меистем.